салом алайкум дӯстдорони инглишкада. умедворам ки ҳар куҷое бошед тансиҳату бардам ва доимо хушҳол ҳастед. Бо шумо ҳастам Ҳабибулло Қудратов. хуб, дар имрӯза видео боқимонда қоидаҳои хониши ҳарфи айро идома медиҳем. пеш аз оғоз кардани дарс як чизро барои шумо хотиррасон мекунам ки дар канал обуна шудан ва пахш кардани лайкро дариғ надоред. хуб, биёед шурӯъ мекунем аз қоидаи якум. ҳарфи ай дар байни калима агар пеш аз садоноки и омада бошад якҷоя бо он и хонда мешавад, яъне и каме дароз. мисол field маънои якум соҳа, замина ва маънои дуюм дашт, саҳро. field. хоб, калимаи дигар priest кашиш, мулло. priest. хоб, инҷо як калима истисно ҳаст. дар калимаи friend қоидаи мазкур риоя намешавад. friend дӯст. friend. мегузарем ба қоидаи дуюм. ҳарфи ай дар байни калима агар пеш аз ҳамсадои а қарор дошта бошад ва пас аз ҳарфи а ҳарфи садонок ояд, ӯ хонда мешавад. мисол girl духтар. girl. skirt юбка. skirt. хоб, калимаи дигар bird парранда. bird. хоб, first аввал. first. shirt курта. shirt. хоб, мегузарем ба қоидаи сеюм. агар ҳарфи ай пеш аз ҳамсадои а ояд ва пас аз ҳарфи а ягон ҳарфи садонок омада бошад, якҷоя бо ҳарфи а ая хонда мешавад. мисол wire sim wire. хоб, калимаи дигар fire оташ. fire. хуб, мегузарем ба қоидаи чорум. агар ҳарфи ай пеш аз садоноки a омада бошад, якҷоя бо он ая хонда мешавад. мисол trial санҷиш, имтиҳон. trial. калимаи дигар diary дафтари хотирот, рӯзнома. diary. dial занг задан. dial. diamond алмос, бриллиант. diamond. хоб, мегузарем ба қоидаи панҷум. агар ҳарфи ай пеш аз садоноки оу омада бошад, якҷоя бо он ая хонда мешавад. lion шер. lion. violet маънои якум бунафш, яъне ранг, ва маънои дуюм бунафша. тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба охир мерасад. умедворам ки ҳама қоидаи хониш барои шумо фаҳмо аст. агар ягон ҷой нофаҳмо бошад, ҳатман дар комментария нависед ва дар канал обуна шуданро низ фаромӯш накунед. боқӣ саломат бошед.